А Нусрат бой? Чикор мекунӣ инҷада? Ҳа? Кузата мекавӣ? Хай ҷа биё ман ярдам кун. Инҷа биё. Инҷа биё қани. Айс бугзар, айс бугзар. Э молодец, қандата зан. Бачаи мишаи ту? А мана инҷа кирпича мана буте. Мана кани буте кирпича, молодец, ҳамҷа ярдам кун. Отат кани, отат? Куҷода? Пахтазанӣ. Пахтазанӣ? Вой, ба отай ту пахта мезана? А, молодец. Пахта ё тахта мезана? Пахта мезана. Очат гуфтая? Очат гуфтая ки рав пахтазан. Вой, очай ту отата ку? Ҳам фазо метиҳам, мурда мурда накуна, рӯзаша бинам. Як чиз пурсам ман туяда, бачаки нағзе. Атата нағз мебини, очата нағз мебини? Ҳар душа? Не, якташа нағз бини, ҳар душа нағз бини намеша. Бисёртара кадамиша нағз мебини? Дадата, молодец. Ту ҳам дада дорӣ, ҳам ота дорӣ? Э, молодец, қандата. Ана гӯш кун, Нусрат, Нусратҷан. Ҳозир тура мондем дар ҳамин ҷа. Тура ҳеч ки намегирам. Э, не, ай деҳаи мо е мара ҳурмат иззат мекунанд, ту чӯкади. Насиб бошад тура мегирем, айка. Кия ака? Ман худам ман дидам. Чӣ деҳа дуаи шумо? Ассалом. Духтараки шу. И духтар кӣ бошад? Ака худ дар ҳамин деҳаи ӯ духтар нашуд. Ман як ҷо медонам. Ман худ ман нав дидесам дар иҷа. Биё бирем я. Куҷо мерава и фирмаи акаи Эргашбӯяй? Биё мерем, ҷай мерем, боаш ягон чӣ мегӯяд. Не рафтем, ман худам ҳалаш мекунам, не рафтем, э. Як ҷани бабаше, ҷани бабаше. Сази бачаҷан, тинҷи саломатит нағза? Ҳичи накардест. Ман ҳаминҷа қатъи ман ҳамин бачае ки ҳамҷаро таза кардест. Ира мешинаси ин Нусрат майда ҳак буханама меомад. Сари вай кати медуромад, сетка кати медуромад ку зардуларо ҳамин медизда. Я Нусрат мошенникаем Нусрат. Нусрат. Ча кади бача? Ҳеч не бабаҷон. Ай куҷа омадӣ? Дарс. Ай дарс омадӣ? Вай хеле омадӣ, ҳаво хунук када, борон засада, шамал назана, хунук зана мури яке. Ман шаҳр омадам. Ай шаҳр омадӣ, хай ба ягон чи надопӯшӣ? Ягон зантик пантик надорӣ? Наовардам. Хай мегирифтӣ. Очати ино саза? Наомада очати? Не, наомада. Бари ина бини. Аку худо ақибат шава хайр биёра. Ҳамин хай борон шава, борон хубаю. Яки бачам аку ба борони гандаш ба безӣ меда. Ҳама кишта вайрон мекунад. Нусратҷан, ой ман онҷа кирпичои онҷа ҳам овардан гир бачаҷан, инҷа биёр, инҷа дамандан гир. Ман ҳаминҷа мегӯм ки вай кунем, ҳамин фермара алиш кунем. Нав да ёдам зад, ин наберая ҳамун делавои Эргашбоя. Не, биё бирем, бачаи боз мерем, бова чагон чӣ нага? Савол дар сарам даромад. Э, бова, вай бузбалагиш як тама занад. Ман як савол, ман як савол медам. Я мекунем. Бабонаш набераша мебинем. Рафтем, рафтем, рафтем. Ман ҳамин хеле духтарҷан. Ман ҳаминҷара аку мегӯм ки обод кунум. Э, молодец Нусратҷан, қанд табузан. Овардан гир ҳамҷа мондан гирша. Мегӯм ҳамҷара обод кунум. Ҳамин фермара нав кунум, фаҳмидӣ? Ана ин фермара ки нав кардем, ба ягон кори дига мешава охир. Дастакат саза? Ассалому алайкум ака Эргашбӯй. Алайкум ассалом. А сағира чӣ мекавед дар ин барани? Ҳеч, ҳамин як турома мондем. Чира омадем? Тур, тур барои моҳигирӣ. Куҷо омадем? Не, не, хонача, як хонача. Ҳамун вай ҷои қаровулхонаи ман набуд? Ҳамҷа мондем. Ин тарси гуфт тур таме, ман гуфтем деҳаи химона ҳам 800 фоиза ҳеч ка намерасад. Ин меҳмон ин бача? Меҳмон, меҳмон. Охе ҳамин сағира диде ки ҳамин борон мезанад. Охе номаъқул мекунӣ даллави даллави. Автобус мо моҳигирӣ омадем, автобус як кекунад. Ман ҳамин набераи ман ҳамин ранги худатан ҳамин танаи таги тана омада шамал мезана, хунук мезана. Эҳтиёт кунед саломатия. Ҳамин наберад бу дар шаҳр гуфта будӣ? А наберава. Нусратҷан қанд табузан бачаҷан. Офарин, офарин. Э Нусрат, инҷа биё, онҷа биёр бачаҷан, инҷа биёр. Берава онҷа гира биёр. Ана онҷа гирифта овардан инҷа фарзанги. Чо кадай? Бобо Эргаш, як чӣ пурсумад? Чӣ мепурсӣ? Як савол. Ин ҳами одам қати моро аз борду, ман мегӯм гов баақла, ин мега не хар баақла. Ман мегӯм гов баақла, мега не хар баақла. Акай гашво худ бугу гов ба ё хар? Конечно, гов ба ақла. Ина диди гов ба ақла. Е дада, ина гов шир метия? Ҳам бо мана бечора шир метия, ҳам ба ақла. Бин, ҳам ягон раҳ паҳа гузара ку, ихе ихе он тараф, он тараф ша нигоҳ мекуна. Ана падарана хар, ҳамин байни раҳ да истодаги ягон камази калон мия бия сигнал мезана, сигнал мезана, паати хар ранги гов айҷош намеҷумад. توبه اینو همین را دادرات بردن هم پسی خانه دفریدن و همین هم کار شد. حالا میخیزم اتاقی خیلی کار قدی هیچ زندگی پیش نمیرود. ای مادر اول جون تو کار نداری در خانه تو یا همه جوردی شما در دلم رد دیده. آه بابا ما کارا بود کردم آدم بازی دارم بازی دارم بازی دارم خیلی همه اتاق تا بردم تو ای همین زور که اومد خیلی اتاق چیکار داری در اتاق من بیا اینم میانو کشیدن اینجا آوردن. توبه آخی نخواه همین را جا میشونی به اونه همه مالشان در همینجا بیمسن آخی باید اینم آیا همین آخی در بالای همین بازی کردن یا چه همین آی اخر نبگم شما را باید حال میخزه چوکردی؟ چوکر؟ نمیانم چکرش نمیانم چکرش من گفتم خیلی راست شهر خوش انور آخی دیده شما را گفتم خیلی خیلی بیا اتاق. خب مایلش اوزی ساینا تیز رفتا به من رو گرفته بیا مایلش السلام علیکم. چوکردی مصطفی؟ ما چپ همین طرف راست در بتونم چون سیخ بزنم در بتونم. سانگینا؟ صبح بشام بچم درو دکتر جان سانگینا در دستات سفر یاش کی بی دکتر مسافر دارم دارم رحمت سانگینا هم به خدمت دارم دارم بو خدمت پیر ما مسافر ده دیر آوردی؟ نه دیر نآورده، من همین توبه رو برداشتم که گرفتم. دیر آورده، دیر آورده. آخه اما گفت که به ما کردیم دکتر جون، گرفتیم آوردیم. چی مسئله کنیم؟ چی مسئله؟ گفت نگو. آیا جراحی کردن نگو. کی مسافر؟ آه جراحی. چرا؟ به جراحی نمیشه آخر میدونم. برای چی؟ آیا پنیسیلین کافیدگی یا درو هم را توزه کردن نگو. آقا رادیکولیت نیست؟ نه رادیکولیت نه، آیا در پنیسیلین شده. خیلی دکتر جان. خیلی شما یک کار کنید با ما خدمت میکنیم. ما کار میکنیم، خیلی وضعیت حاضر زمان خود میدونی روزی ولی سپیر در کار، دارو در کار، برای وای پخته در کار، بسیار چیز در کار. قبول دکتر جان، شما کنی آخه مایلش کنی آخه. نه شما همه رو گرفته بیرون هم میوشم و خیلی با مصلحت بکنید. دکتر جان من اگر گپ شما راست گپ همین وضعیت زندگی ما بسیار وزنین است. همین شما یک خدمت میکنید دکتر جان. من فهمیدم وضعیت زندگی تا خیلی مایلش ما پخته خیلی سپیرت هم باشه خودمون خیلی تشکیل میکنیم. خیلی با برای جراحی کردن در اونجا با دارو در کار میشود. خدا دستتون در نبینه که رحمت زنده باشه. لیکن باز دیدن با در اینجا گپ پیاخی. یا $100 در کار. $100 در کار که ما جراحی را سر کنیم. $100؟ ها. $100 در کار جراحی را سر کنیم. برای چی آخه؟ برای نرکوز داداش، نرکوز. نرکوز برای چی در کاره؟ نرکوز؟ آخه ما هم مسافر رو به حس میکنیم، ولی درد حس نمیکنه. بیهوش میشه؟ بیهوش میکنیم، درد حس نمیکنه. فهمیدم. مسافر عذاب نکشد. دکتر جان، گوش کنید. یک مصلحت. آ گوشم در شما. همین مسافر ما خب اگر شما یک بار در بخی گوشش گوید مسافر جراحی شما $100 میشود کو Ҳамин хел беҳуше мешавад, ки 3 рӯз ба худ намебиёд.